ректори донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе тарафдори ҷорӣ кардани ҷарима барои донишҷӯёне шудааст, ки дар дарсҳо ҳозир намешаванд. Абдуҷаббор Раҳмонов хостори ҷорӣ кардани ҷарима дар ҳаҷми 25 сомонӣ ё $5 барои дарсгурезҳо шудааст ва ин пешниҳод бояд дар як назарсанҷии миёни донишҷӯён мавриди баррасӣ қарор гирад. Вале аз ҳоло маълум аст, ки ин пешниҳоди раиси донишгоҳ мавриди норизоияти донишҷӯён шудааст. Тафсилоти ин хабарро ҳоло аз ҳамкорам Ганҷинаи Ганҷ мешунавем, ки ин қазияро таҳқиқ кардааст. Ганҷина, салом, оё тафсилоти ин хабар ва ҳам вокуниши донишҷӯён чӣ гуна аст? абдуҷаббор раҳмонов раиси ин донишгоҳ гуфт, ки ҳоли ҳозир онҳо лоиҳаи қарорро дар даст доранд, ки дар сурати тасдиқ шудани он аз ҳар донишҷӯ барои ҳар МБ 25 сомонӣ ситонида мешавад. Ин лоиҳа дар дасти омӯзиш ва баррасист ва ҳатто аз тариқи овоздиҳӣ миёни омӯзгорону донишҷӯён амалӣ мешавад. Ба гуфтаи ҷаноби Раҳмонов, тибқи ин лоиҳа ҳатто нисбат ба устодоне, ки дарсшиканӣ мекунанд, низ пардохти ҷарима пешбинӣ шудааст. аммо ба гуфтаи раиси донишгоҳ, ин меъёр ба донишҷӯён ва устодоне, ки барои ҳозир нашудан ба дарс узр доранд, рабт надорад ва танҳо барои онҳое аст, ки бидуни асос ва ё дониста ба дарс намеоянд. Абдуҷаббор Раҳмонов мегӯяд, чунин тасмимро баъди сафар ба Беларус ва ошно шудан бо вазъи донишгоҳҳои ин кишвар ва ба ҳадафи таъмини ширкати донишҷӯёну устодон дар дарсҳо рӯи даст гирифтааст. То куҷо чунин як пешниҳод метавонад қонунӣ бошад? ҳуқуқшиносон чӣ мегӯянд, Ганҷина? ҳуқуқдонҳо мегӯянд, ворид намудани чунин навоварӣ хилофи мақсади таълим ва таҳсил дар системаи маориф аст. ҳолати иҷтимоии донишҷӯён вазнин мешавад. Агар ин пешниҳод амалӣ шавад, аксарияти донишҷӯён ба донишгоҳ барои таҳсил намеоянд, балки барои харидани диплом меоянд. Яъне ҳолатҳои коррупсионӣ қонунӣ гардонида мешавад. Ин аст, ки ба андешаи ҳуқуқдонҳо ин хилофи қонунгузории кишвар буда, боиси поймол гардидани ҳуқуқи донишҷӯён мегардад. Аммо масъулони вазорати маориф мегӯянд, барои сабақгардонӣ кардан ин амал дуруст буда, хилофи қонун нест. Зеро маблағе, ки пардохт карда мешавад, ба буҷаи донишгоҳ ворид шуда, ҳамзамон ҳаққи меҳнати устодон ҳисобида мешавад. ҳамкорам Ганҷинаи Ганҷ буд. Абдуҷаббор Раҳмонов дар мақоми вазири маорифи Тоҷикистон ҳам чандин иқдом мекардааст, ки мавриди баҳс дар матбуот ва ҷомеа шудааст.